манораи эйфел, ла тор эйфел дар тамоми ҷаҳон ҳамчун рамзи Париж ва Фаронса шинохта шудааст. Ин манораи машҳур, ки аз оҳан сохта шудаву дар маркази Париж ҷойгир мебошад, дар ибтидо мушобеҳ ба як даромадгоҳ пешдолони намоишгоҳи ҷаҳонии Париж дар назар дошта шуда буд ва мувофиқи нақша манора бояд баъд аз баргузории намоишгоҳи ҷаҳонӣ аз ҷояш кандаву бардошта мешуд. На ҳукуматдорони Париж, на сохмончиён, на меъморон, на коргарону муҳандисони манора пай намебурданд, ки манораи эйфел ба рамзи абадӣ ва ивазнашавандаи Фаронса мубаддал мегардад. инқилоби таърихи Фаронса, ки таҳаввулоти ҷиддӣ дар таърихи инсоният ворид кардааст, соли 1789 баргузор шуда буд. ибтидои солҳои 80-уми асри 19, чанд сол пеш аз садсолагии ин санаи муҳими таърихӣ, ҳукумати Фаронса қарор қабул кард ба муносибати садсолагии инқилоби Фаронса соли 1889 намоишгоҳи ҷаҳонии Парижро баргузор кунад. маъмурияти шаҳри Париж аз муҳандиси шинохта Гюстав Эйфел дархост кард, ки мулоҳизаву таклифҳои худро ба ин муносибат пешниҳод кунад. Гюстав Эйфел дар аввал надонист, ки чӣ идея пешкаш кунад, вале пас аз ҷустуҷӯйҳо дар қабати нақшаи дар варақ сиёҳнавис шудаи худ тарҳи манораи оҳанини 300 метраро, ки ба он умуман аҳамият намедод, пайдо кард. 18 сентябри соли 1884 ба Гюстав Эйфел ва ду ҳамкори ӯ иҷозатномаи муштарак дар амал кардани лоиҳа дода мешавад, вале Эйфел саҳми ҳамкорони худро харидорӣ карда, ҳуқуқи амалӣ кардани лоиҳаро танҳо худаш пайдо мекунад. озмуни умумиҷумҳуриявии лоиҳаҳои архитекторӣ ва муҳандисӣ 1 майи соли 1886 оғоз гардид. дар озмуни мазкур, ки 107 довталаб иштирок дошт, ҳакамонро мебоист беҳтарин лоиҳаи инъикоскунандаи манзараи умумии намоишгоҳи ҷаҳонии Фаронсаро интихоб ва тасдиқ кунад. дар миёни лоиҳаҳо нақшаҳои мухталиф буданд, аз ҷумла яке аз довталабон бунёд кардани амсилаи макети гилотинаи азимро, таҷҳизоти сарбурии ҷинояткорон дар Фаронса муаллиф пешниҳод карда буд. як гурӯҳи дигар пешниҳод карданд, ки манораи сангӣ бунёд карда шавад, аммо ҳакамон ёдовар шуданд, ки чанд сол пеш аз ин дар Амрико манораи аз санг бунёд карда буданд ва он манораи Вашингтон яке аз серхароштарин тарҳи амрикоӣ буд, ки аҳволи ҳукуматдорони замонро аз ҷиҳати маблағгузорӣ вазнин карда буд. ҳамин тавр тарҳи пешниҳод кардаи Эйфел яке аз 4 лоиҳаи ба даври ниҳоии гузашта эътироф гардид. пас аз ин Эйфел бо назардошти талаботи санъати меъморӣ дар лоиҳаи аввалини худ иловаҳо ворид кард ва ғолиби озмуни умумиҷумҳуриявӣ гардид. аммо аз Эйфел тақозо карда шуд, ки лоиҳа на танҳо бо баландӣ ва аз ҷиҳати муҳандисӣ техникӣ фарқ кунад, балки дар он нозукиҳои санъати меъморӣ ва шаҳрсозӣ ҷавобгӯ ба талабот ва завқи баланд риоя гардад. Эйфел аз меъмор Стефан Савестр дархост кард, ки қолаби бадеии манораро коркард ва пешбарӣ кунад. Стефан дар навбати худ пешниҳод кард, ки пойдевораҳои манора бо санг чида шавад. сипас ҳамаи пойдевораҳои манора ба ҳамдигар даврудавр ба воситаи пешдолонҳои баланд ва наққошишуда пайваст шаванд ва ба ин тартиб намои даромадгоҳи намоишгоҳро ифода кунанд. ҳамчунин дар дохили ҳар як ошонаи манора толорҳои калони оинабандӣ сохт ва ба қисмати болои манора намуди курашакл дода шавад. моҳи январи соли 1887 муҳандис Эйфел ҳукумати Фаронса ва шаҳрдории Париж шартномаи сеҷониба ба имзо расониданд, ки мувофиқи он ба Эйфел ба муддати 25 сол ҳуқуқи ба иҷора додан ва пеш бурдани корҳои беистифодабарии манора дода шуд. ҳамчунин дар шартнома омада буд, ки ҳукумат ба маблағи 1,5 миллион франки тиллоӣ ба Эйфел кӯмаки пулӣ медиҳад. 31 декабри соли 1888 бо мақсади ҷамъоварии маблағҳои зарурии ҷамъияти саҳомӣ таъсис дода шуд, ки сармояи ибтидои он 5 миллион франкро ташкил мекард. нисфи ин маблағро 3 бонк ва нисфи боқимондаро худи Эйфел пардохт карданд. сохтмони манора 2 солу 2 моҳ ва 5 рӯз давом ёфта, моҳи марти соли 1889 ба истифода дода шуд.
дар сохтмони манора 300 коргар иштирок карданд. ба ҳисоби умумӣ 18038 адад қолабҳои оҳанӣ ба воситаи 2,5 миллион парчинҳо ба ҳам пайваст карда шуданд. хароҷоти манора ки ба ҳисоби умуми 7,8 миллион франкро ташкил медод, дар давоми фаъолияти намоишгоҳи ҷаҳонии Фаронса пурра бароварда шуд. моҳи майи соли 1925, 36 сол пас аз ба истифодадиҳии манора, шахсе бо номи Виктор Люстинг вориди Париж гардид. пас аз тамошои манораи Эйфел, Виктор Люстинг ба меҳмонхона баргашт ва дар ҳуҷраи меҳмонхона бастаи рӯзномаҳоро варақ кард. нохуст чашмаш ба хабар яке аз рӯзномаҳо афтод, ки дар он аз хусуси фарсуда шудани манора ва зарурати гузаронидани таъмири он навишта шуда буд. Люстинг ба андеша рафт, сипас бо номи роҳбарони 5 ширкатҳои азими оҳанфурӯшӣ номаи расмӣ навишт. ӯ худро дар ин номаҳо ҳамчун муовини аввали вазорати почта ва телеграфии Фаронса муаррифӣ карда, аз роҳбарони ширкатҳо дархост кард, ки барои суҳбати хеле муҳим ва хусусияти маҳфим доштан ба меҳмонхонаи он замон машҳури Париж, Крилон биёяд. 5 тоҷири серпул бо эҳсоси кунҷковона ва аз ин мулоқоти ғайрирасмӣ бо намояндагони расмии вазорати давлатӣ дар моҳлати таъиншуда ба ҷои таъиншуда омаданд. онҳоро дар даромадгоҳи меҳмонхона бо иззату икром пешвоз гирифта ба ҳуҷраи беҳтарини меҳмонхона ҳамроҳӣ карданд. дар даромадгоҳи ҳуҷра меҳмононро муовини вазир Люстинг бо чеҳраи хандон пешвоз гирифт. дар рафти суҳбат Люстинг изҳор кард, ки нигоҳ доштани манораи Эйфел барои ҳукумат хеле гарону қимат афтодааст. илова бар ин манора ба таъмир ниёз дорад, ки дар ин бора аллакай дар рӯзномаҳо хабарҳо чоп шудааст. аммо ҳукумат барои гузаронидани ин таъмири серхараҷот пул надорад. тавре ки шумо медонед, манораи мазкур муваққатан ҳамчун даромадгоҳи намоишгоҳи ҷаҳонии Фаронса соли 1889 сохта шуда буд. акнун ки намоишгоҳ ким кай гузашта рафт, илова ба ин худи манора дар чашми сокинони пойтахт мисли хор меғалад. ҳукумат қарор қабул кард, ки онро барканда таҷҳизоти оҳаниро ҳамчун оҳанпора бифурӯшад ва барои ин тендери пӯшида эълон кунад. бинобар ҳамин аз шумо роҳбарони 5 ширкат, ки ба хариду фурӯши оҳан сару кор доред, хоҳиш мекунем таклифҳои худро пешниҳод кунед. тоҷирон ҳар яке дар алоҳидагӣ нархҳои худро пешниҳод карданд. баъд аз чанд рӯз бо номи роҳбари яке аз ширкатҳо номаи расмӣ омад, ки дар он навишта шуда буд: ҷаноби Андре Пуассон, ҳукумати Фаронса аз миёни 5 ширкат пешниҳод ва номзадии шуморо барои хусусӣ кардан ва минбаъд баркандани манораи Эйфел қабул кард. барои бастани шартнома шуморо мебояд барои мулоқоти пешакӣ ба меҳмонхонаи Крилон омада бо ҷаноби Виктор Люстинг вохӯред ва пешпардохт дар ҳаҷми 250 000 франки тиллоиро супурда, сипас ҳуҷҷатҳоро дар бораи хусусӣ шудани манораи Эйфел дастрас кунед. Андре Пуассон бо гирифтани нома аз шодӣ дар куртана меғунҷид. охир агар Эйфел бо бунёд кардани манора номашро дар таърих сабт карда бошад, пас ӯ бо кандани манора номашро дар таърих сабт хоҳад кард. аммо як ҳолат ӯро ба ташвиш меовард, ки чаро мулоқотҳо пинҳонӣ ва берун аз бинои вазорат сурат мегирад. мабодо ӯро фиреб накунанд. оҳиста оҳиста ӯро шаку шубҳа фаро гирифт ва қарор дод, ки аз шартнома даст кашад. вале дар даромадгоҳи меҳмонхона ӯро Люстинг пешвоз гирифта бо овози хаста ва дилшикаста изҳор кард, ки бо маоши давлатӣ наметавонад рӯзгори хонаро таъмин кунад. бинобар ҳамин маҷбур аст бо ҳар роҳ зиндагии худро пеш барад. аз ҷумла ҳамин тендерро пӯшида гузарониду кӯшиш кард, ки маҳз ширкати Андре Пуассон дар он ғолиб ояд. аз ин суханон шаку шубҳаи тоҷир мисли абри сабук гузашта рафт. бовар кард, ки сабаби мулоқотҳои пинҳониву суҳбатҳои пинҳонӣ пора гирифтани мансабдори давлатӣ аст. бо хотири ҷамъ ба Люстинг ҳаққи ҳалоли худат гуфта 50 000 франки нақд ва барои пешпардохти манора гӯён 250 000 франки тиллоӣ бароварда ба Виктор Люстинг дод ва хурсандона бо дасти ҳуҷҷатҳо аз меҳмонхона баъдар рафт.
бо гузашти чанд рӯзе Андре Пуассон муайян кард ки дар вазорати пошта ва телеграф ягон шахс бо номи Виктор Люстинг кор намекунад. Илова ба ин чунин мансаб вуҷуд надорад ва ҳукумати Фаронса ҳаргиз дар сар фикри фурӯхтани манораро надорад. Андре Пуассон дарк кард ки ӯро фиреб карданд, аммо аз муроҷиат ба пулис худдорӣ кард, зеро ин шармандагӣ обрӯи ӯро ҳамчун тоҷирӣ муваффақ мерезонад. Баъд аз 1 сол Виктор Люстинг дубора ба Париж омад ва ин дафъа манораи машҳурро ба тоҷири дигар аз ҳамон гурӯҳи 5 нафара дар тендр иштирок карда фурӯхт, аммо ин дафъа нархи манораро 350,000 франк таъин кард ва бо гирифтани маблағ аз Фаронса берун шуд. Тоҷир пас аз он ки аз ҳақиқати ҳол огоҳ шуд, расман ба пулиси Париж муроҷиат кард. Бо ин Виктор Люстинг натавонист барои сеюм манораи машҳури ҷаҳонро ба савдо занад. Зиёда аз ин маҷбур шуд ки аз Аврупо фирор карда худро ба Амрико расонад ва онҷо соли 1935 бо ҷурми қаллобии асъор ба ҷазои маҳрумӣ аз озодӣ ба муддати 15 сол маҳкум мегардад. Виктор Люстинг соли 1947 бар асари илтиҳоби шуш дар зиндони Алкатраси Сан-Франсиско ба ҳалокат расид. тавре ки гуфта шуд, иншооти манораи Эйфел муваққатӣ буд ва он бояд баъд аз 30 сол бардошта мешуд. Вале солҳои 20 радио маъмул дар ҷаҳон шуд ва нисби мавҷгиракҳои радиоӣ дар манораи Эйфел умри онро дароз кард. илова бар ин, вақте ки як қаллоби гузаро аз Чехия онро 2 маротиба муваффақона савдо кард, ҳукуматдорони Фаронса аз бар кардани манора худдорӣ карданд. айни ҳол манораи Эйфел аз сердаромадтарин иншооти мамлакат дониста мешавад. Фақат соли 2006 ба болои манораи Эйфел 6,719,200 сайёҳ баромаданд. То санаи 3 декабри соли 2007 бошад, шумораи умумии тамошобинони манора ба 236,445,000 расид ки ҳар яке аз онҳо агар ба ҳисоби камтарин 5 евро барои вуруд шудан пардохт карда бошад, маблағи он аз буҷаи баъзе кишварҳо ба маротиб зиёд мебошад. инак боз расидем ба анҷоми як навори дигар. То наворҳои оянда шоду пирӯз бошед.